танҳо дар давоми 9 моҳи соли ҷорӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон 283 ҳолати нави сироятёбӣ ба вируси норасоии масмумияти одам ба қайд гирифта шудааст. Аз ин шумора 179 нафар мардон 63.2% ва 104 нафар занон 36.8% мебошанд. таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки 254 нафар ё 89.7% ҳолатҳо бо роҳи алоқаи ҷинсӣ сироят ёфтаанд. яке аз масъалаҳои муҳим ва ташвишовари ҷомеаи имрӯз ва махсусан соҳаҳои тандурустии ҷаҳон ин вируси норасоии масмумияти одам ё ба қавле ВИЧ ба шумор меравад. бо вуҷуди пешрафтҳои илми тиб то имрӯз вируси норасоии масмумияти одам ҳамчунон таҳдиди ҷиддӣ ба саломатии ҷомеа буда, зарурати баланд бардоштани огоҳии мардум, пешгирӣ ва муолиҷаро талаб мекунад. вируси норасоии масмумияти одам ВИЧ ин вируси норасоии масмумияти одам мебошад. дар бадан пайдо шуда қувваи муҳофизавии баданро, ки вазифааш шахсро аз барангезанагони гуногун муҳофизат кардан аст, заиф мегардонад. вируси норасоии масмумияти одам барангезандаи бемории хусусияти музмин дошта мебошад, ки пас аз ворид шудан ба организм пеш аз ҳама ба ҳуҷайраҳои муҳофизатии бадан, махсусан ба ҳуҷайраҳои CD4, ки яке аз муҳимтарин ҷузъҳои системаи масмумияти инсонанд, осеб мерасонад. бемории пайдошудаи норасоии масмумият ё ба қавли дигар СПИД бошад, марҳилаи охирини сироятёбии вируси норасоии масмумияти одам мебошад ва бо мурури вақт ҳуҷайраҳои масмумият, махсусан лимфоситҳои CD4-ро нобуд сохта иммунитети баданро заиф менамояд, ки дар натиҷа имкони мубориза бо бемориҳои сироятӣ ва варамҳоро аз даст медиҳад. вирусист, ки қувваи муҳофизати баданро заиф менамояд ва бемориҳои пайдошудаи норасоии масмумият, яъне ки СПИД бошад, ин як гурӯҳи беморӣ ҳаст, ки дар натиҷаи паст гаштани қувваи муҳофизавӣ дар шахси бенамоз гирифторшуда пайдо мешавад. вируси норасоии масмумияти одам пас аз сироятёбӣ дар бадан солҳои зиёд ноаён мемонад ва танҳо тавассути ташхиси махсуси хун ошкор карда мешавад. мавҷудияти вирусро аз рӯи аломатҳои зоҳирӣ ташхис кардан ғайриимкон аст. бинобар ин ташхиси лабораторӣ ягона роҳи бо эътимоди муайян кардани сироятёбист. маврид ба зикр аст, ки дар вилояти Хатлон айни ҳол 26 маркази пешгирӣ ва мубориза бар зидди вируси норасоии масмумияти одам фаъолият мекунанд ва тибқи иттилоъ хизматрасониҳои тиббӣ барои шахсони бо вируси норасоии масмумияти одам зиндагикунанда ройгон буда дороҳои зидди ретровирусӣ дар Тоҷикистон пурра дастрасанд ва онҳо аз ҷониби сохторҳои давлатӣ ва шарикони рушд ройгон дастрас карда мешаванд. вируси норасоии масмумияти одам бемории музмин буда танҳо аз шахси сирояшта ба одами солим мегузарад. мутахассисони муайян карданд, ки ин беморӣ ҳангоми истифодаи сӯзандорои яккаратаи тамиз нашуда, алоқаҳои ҷинсӣ беҳимоя ва аз модари сирояшта ҳангоми ҳомиладорӣ таваллуд ва ширмакунӣ ба тифл метавонад гузарад. вируси норасоии масмумияти одам беморӣ набуда, балки барангезандаи ҳолатҳое мебошад, ки дар сурати набудани табобати дуруст ба бемории пайдошудаи норасоии масмумият ё ба қавле СПИД оварда мерасонад. барои ҳамин ташхиси саривақтӣ, гирифтани доруҳо ба таври мунтазам ва риояи низоми истеъмоли доруҳо асоси пешгирӣ аз гузаштани беморӣ ба марҳилаи вазнин ва музмин мебошад.